ассалому алайкум дӯсто тамошобинои шабакаҳои молбозори Хуҷанд. Ман имрӯз барои шумоён молҳои зотии ширӣ аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, касоне ки мана ферма ташкил кардани ҳаст, метавонанд имрӯзе видеоролике то охире тамошо карда дар бораи молҳои имрӯзе фурӯшӣ барои худ маълумоти пурра гирифта, баъдан метавонанд ба зери экран ба рақамҳои соҳиби мол занг зада боз маълумотҳояшро пурра гирифта баъдан харидорӣ карда бошанд. Дар навори имрӯзе 5 сал симменталҳои дуҷон ҳаст ва 3 сари дигар зотҳои чорнапёстри дӯсто. Хуб дӯсто, тамошобино видеоролики имрӯзе то охире тамошо кунитон. Ман бошад дар бораи имрӯза молҳо барои шумоён якто ба якто маълумотҳои пуррашро гуфта мегузарам. Шумоён агар ки харидор боштон ҳатман бо диққат тамошо кунитон. Албатта ҳамроҳи оила як маслиҳати хуб карда баъдан бошад метавонитон омада молҳоро аз наздаш дида савдо кунитон ё ки тариқи телефонӣ ҳам савдо карда мешавад, яъне ки ба фурӯш монда мешавад. Чӣ хел ки гуфтем молҳо бошад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. Молҳо ҳамаш зоти ширӣ. Чӣ хел ки гуфтем 5 сар симентару 3 сар чорнапёстри. ин молҳое ки мо ба фурӯш пешниҳод кардостем молҳои дуҷон, яъне ки буғӯз дӯсто. Молҳое ки аз ҳамин дуюм бачаш саюм зо яъне ки дӯсто молҳо сифаташ ба дараҷа беҳад сифаташ наз дӯстон. хуб молҳое ки пешниҳод кардостиги мо хуб дӯстон молҳои пешниҳод карда истодаи мо бошад дуюм зо саюм зо буда масъалаи хӯрду хӯрок ва саломатиш бениҳоят наз. ҳозир анин пистоноши ки дидостон мана ёд кардагӣ пас аз ҷӯшидан дӯстон. ин барое ки мана ҳозир мо навора дертар сар кардем барои шумоён. хуб молҳои пешниҳод кардостиги мо аз 20 литр то 30 литри шир медиҳад. хуб дӯстон молҳое ки ҳозир мо гуфтостем ки аз 20 литр то 30 литри шир метиҳад, инҳо бошад лекин аз гуфтаҳои моям зиёд шир метиҳад. мо барои шумоён аз ҳама камашро гуфта истодаем ки аз сабабе ки молҳо баъзе шаҳру ноҳияҳо иқлимаш яъне ки иваз мешавад, аз барои кам омадан ё ки камтар ба ташвиш нафаромудан харидиги одамҳо. чӣ хел ки мо медонем мола ҷош иваз шавад, агар хӯрду хӯрокаш то як миқдори муайян вақт гузаштанаш камтар шир доданаш баъзан вақт тағйир меёбад дӯстон. барои ҳамин аз ҳама камашро ҳисоб гирифта гуфтосем. хуб бинавин ҳозир молҳое ки гуфтем ҳамаш буғӯзиш бошад аз 3 моҳа сар мешад то 6 моҳая, яъне ки аз 3 моҳа буғӯз то 6 моҳая. масъалаи буғӯзиёш бошад тариқи духтури байторӣ ташхиси аниқ кардагӣ, яъне ки ҳамаш дар вақти якум таваллудаш ё ки дуюм таваллудаш чанд қадар миқдор шир додагӣ ҳамаш анами соҳиби моланда ҳаст. метавонитон кадомаш ба шумо албатта ки ҳамин молҳо писанд ояд агар ҳамтун скриншот мекунитон ё ки номери биркаоши пурсида метавонитон дӯстон маълумоташа гиритон. анин молҳо ҳамаш зотҳои ширӣ. хуб анин пешниҳоди кардостиги мо дӯстон барои нав ферма ташкил мекардаго ё ки барои заминдоро барои хонаш якта молҳои наз мегирам бо шири бисёр мана оилаи таъмин мекунам боз мефурӯшам пул кор мекунам гуфтиго як варианти беҳтарин дӯстон. марҳамат молҳо ҳамаш ёз ҳоли боварӣ дорам ки барои шумоён бисёр хизмат мекунад. анами ютуб канали молбозори Хуҷанд ба албатта ки дӯстон подписатсия кунитон. мо бошад боз ба наздики ҳамин хел молҳои зотиро бисёртар навор гирифта барои шумоён ба фурӯш пешниҳод мекунем. метавонитон аз ҳамин вариантҳое ки мо пешниҳод кардостем истифода биритон. сементало ҳамаш сементалои олмонӣ, яъне ки германский дӯстон. хуб дӯсто тамошобинон метавонитон имрӯза видеоролика дастгирӣ карда поделиться кунитон, яъне ки ирсол кунитон. ёру дӯстои молбозотон бошад ҳатман аними вариантҳои дида бурон як маслиҳат кунитон. кадомаш ба шумо писанд ояд мана молҳо қаваташанда аз ҳамин мобайни 8 сар, як сараш шохдор, 2 сараш шохдору 6 сари дигараш калгов. метавонитон барои фермаотон харидорӣ кунитон. молҳо бо кафолат фурӯхта мешавад. чӣ хел ки гуфтем анами пистоное ки нишон додостем мана ёд кардагӣ пас аз ҷӯшидан дӯстон. хуб лайка мезанем, подписатсия мекунем дӯстон. видеороликҳои нави давоми рӯзба интизор мешим. молҳо ба дараҷа беҳад молҳои калон.